Салом алейкум. Барномаи «Панҷ саволи варзишия». Ирӯз мо рогзароро мепурсем, кани ва ё чӣ медонанд ай бораи варзиш. Салом, барномаи «Панҷ саволи варзишия». Худтонро муаррифӣ кунед. Барот Насимҷон, дар донишкадаи забонҳо таҳсил мекунам. Хуб, саволи якум: дастаи футболбозони кадом мамлакат соли 2000-ум чемпиони Европа шуданд? Дастаи мунтахаби Франсия мебошад. Правильно. Дар бозии голф бозингарон ба чӣ тӯпро мезананд? Ба скейт. Не, хато кардем, ба клюшка мезананд. Саволи сеюм: Сергей Бубка дар кадом намуди варзиш шинохта шуд? Дар футбол бошад, куштӣ. Ҷаҳидан ба чӯб. Тамом. Саволи чорум: Стивен Сигал дар кадом навъи муҳориба беҳамтост? Дар муҳорибаи танватан бошад, муҳорибаи танватан, не? Дуруст, айкидо. Раҳмати калон. Здравствуйте, это передача «Пять спортивных вопросов». Назовитесь. Как вас звать? Ахмад. Очень приятно. What's your name? Jassim? Jassim, Jassim. Хамад. Хамад. Очень приятно. Взаимно. Первый вопрос. Команда какой страны стал чемпионом Европы по футболу в 2000 году? Франция. Yes, правильно. Молодец. Следующий вопрос. Каким видом единоборств виртуозно владеет Стивен Сигал? Айкидо? Правильно, yes. Молодец. Позиция Дэвид Бекхэма на поле. Айкидо, полузащитник. Да, правильно. Это знаю. Спасибо за ответы. Спасибо вам тоже. Добро пожаловать в нашу страну. Спасибо, очень приятно. Как вам наша страна? Очень красивая, очень приятно. И мы уже здесь почти месяц. И очень нам нравится, даже не хочется выехать отсюда. Спасибо Да. огромное. Спасибо вам. Народ Спасибо. Очень добрый, очень хороший. Этому больше нам нравится здесь атмосфера, плюс еще отношения между людьми. Спасибо вам. Спасибо. Вам Спасибо. тоже. Спасибо. Раҳмат. Салам алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Барномаи «Панҷ саволи варзишия». Худтонро муаррифӣ кунед. Ман Холов Абдулхайр. Хуб. Саволи якум. Дастаи футболбозони кадом мамлакат соли 2000 чемпиони Европа шуданд? Франсия. Правильно. Дэвид Бекхам дар футбол ба ҳайси кадом бозингар мебозид? Полузащитник. Правильно. Стивен Сигал дар кадом навъи муҳориба беҳамтост? Во, иша намедонам. Айкидо. Аввалин роҳ ба сӯи финиш? Старт. Правильно. Нил Бор дар футбол кадом ролро иҷро мекард? Вратарь. Раҳмат барои иштирокатон. Шумо чӣ гуфтанӣ ҳастен ай бораи барномаи мо? Барномаи зур. Раҳмат. Саломат бошед. Салом алейкум. Барномаи «Панҷ саволи варзиша». Худтонро муаррифӣ кунед. Ман Кенҷаев Шонҷон. Хуб, саволи якум: дастаи футболбозони кадом мамлакат соли 2000-ум чемпиони Европа шуданд? Франсия боша. Правильно. Стивен Сигал дар кадом навъи муҳориба беҳамтост? Вариант пешниҳод карда метавонӣ? Не, айкидо ба фикрам. Правильно. Тамом. Нил Бор дар футбол кадом ролро иҷро мекард? Муҳофизатгар, муҳофизатгар, вратарь. Правильно. Дар бозии голф бозингарон ба чӣ тӯпро мезананд? Нафаҳмидам, чӣ хеле? Дар бозии голф бозингарон ба чӣ тӯпро мезананд? Намедонам нишон. Ба клюшка. Раҳмат барои иштирокатон. Ирӯз мо панҷум одаммона ай коргарои худмон, ай оператормон мепурсем, канива чӣ медонад бораи варзиш. Чӣ Сази. бигӯм? Худтонро муаррифӣ кунам? Та муаррифӣ ки, хай. Ҳамкори Парвиз. Парвиз шо. Парвиз, якум савол туда: Нил Бор дар футбол кадом ролро иҷро Вратарь. мекард? Сергей Бубка дар кадом намуди варзиш шинохта шуд? Намешиносум, ба худо. Марам намешиносим. Бозӣ ба тӯб ва балғаи чӯбӣ чӣ ном дорад? Балғаи чӯбӣ, извиняюсь. Ҳиндиё бисёр бозӣ мекунанд, ба фикри ман мера. Билярд, чӯб охи. Бейсболам нест, ӯ чӯб нест. Траки чарезаш қатиа. Хай, ноятай дигар. Дэвид Бекхем дар футбол. Полузащитник. Ту намемонӣ, ма то охира. Хай, медонам, чӣ мегӯӣ. Хай, намегум. Дар дигаи савол дигар: Насими Сигал дар кадом нави муҳориба беҳамтост? Айкидо. Аввалин роҳ ба сӯи финиш. Старт. Асосгузори ушу. Ки бо доди худо. Чё-то вообще син доди худо рафтем як як бора. Бадхит Харма. Намешиносам. Усто ва шогирди доди худо буд. Дальше. Раҳмат барои иштирокат, короче. Ҳамаи Ҳамара оператор чӣ гуфтанӣ? Чӣ гуфтани дар бора? Доная пишти камера азёд мекунам, ачи. Хай, оператормон тенҷ.